Алейкум, подписчикони канали Ҳазору як шаб. Имрӯза темаи мо проверкаи сайт на мошенничество. Барое ки бисёр сайтҳо пайдо шудагианд, одамо нафаҳмида бовар мекунанд. Ҳамира ман нишон медиҳам. Масалан, шумо лентада рафтестен, тамошо карда. Нигоҳ кунед. Fix Pro Investment, ина медроем. Ҳатто дигаш бесплатный терминал для Binance навиштаги development. Хоб, хорошо, инҷода як гала тема кадаги, як гала навиштаги, ки это профессиональная платформа, туда-сюда, инеш, масалан, инвестируйте с брокером номер один в мире, хорошо. Ина проверка мекунем. Ина дидестен, а ҳами HTTPC то ҳами точка ру, инам хе просто мегирем, копировать, инҷода худи Яндекс-да метиҳем. Проверка сайт на мошенничество якум добро омад. Инами trusttorg.com сайти нағзай барои проверка. Бисёр сайтҳоро меёбем. Давайте вставить мекунем. Ана development.ru буромад. Найти. Ана домен, место расположения, интернет протокол гуфтеста. Европейский Союз. Точка ру дар Европейский Союз чо мекунад? Нигоҳ кунед. Уровень траста сайта. Доверяют сайту 0 человек. Ҳеҷ кас дар 1379 рӯз ҳеҷ кас бовар накарда. Не доверяет сайту. Масалан, ненадёжный сайт як человек. Фишинговый сайт як человек. Вирусный на сайт як человек. Финансовая пирамида як человек. Рассылка спам як человек. Диден, мақсад, уже сайта ман бовар намекунам. Лично мнение май. Мавзӯи дигариша бинем, investment айко намерам. Инам хе мегирем. www.investa копировать. Инҷа медорем. Инҷа вставить мекунем. О, ине масалан дар чиз 1677 рӯз кор кардастай. Ина интернет протокол сервера, местоположение, IP адрес, интернет протокол Соединенные Штаты Америки. Ина уровень траста сайта. Доверяет сайту 0 человек, не доверяет сайту 0 человек. Наход дар ҳамқа вақт, масалан, 1677 рӯз чанд сол мешавад, масалан, 1 сол 365 рӯз боша, агар 3 кара 5 15, қариб 5-6 сол шидаги чизда. Ягон кас доверять кардагӣ нестай. Ина уровень доверия 0 человек, недоверие 0 человек. Ин сайт катиам ман ҳамкорӣ намекунам. Барое ки ҳозир бисёр шидагиай, тамоми мардуми тоҷикда гуфтанем, рӯй кинен одамои шиносотонда, чизотонда бинан, ин қадар мардуми моро фиреб накунанд через интернет. Подписаться кунен, лайк монен, чтобы дигар